истифодаи корти электронӣ барои пардохти ҳаққи роҳгиро ба баҳсҳои Зулфия Гулмирзоева ва пулчинҳо дар мусофиркашҳои ҷамъиятӣ нуқта гузоштааст. Бовар кунед, ягон пул бақия, ягонче дромадед, шомадед, тамом. Кондукторо мети пула, бо пулато нигоҳ мекунед, вай тангеша намеёбад, пулаша намеёбад. Як чӣ бигӯ, як галачиёшон ҳаст. онҳое ки мисли Зулфия ба қавле аз як дарди сар худро дур карданд, зиёд нестанд. бо гузашти чанд моҳ аз ҷорӣ шудани низоми нави пардохт дар автобус ва троллейбусҳои Душанбе ба назар мерасад, ки кам касон ба он одат кардаанд. ронандаҳо ҳам мегӯянд, ҳанӯз мушкили ҳамарӯзаи байни мусофир ва пулчинҳо аз байн нарафтааст. мардум мо карта мефурӯшем, аз тарафи баъз метиҳанд, намегиранд мардум 10 сомонӣ. яхеш 2 сомонӣ дора намешина, ҳач чӣ кӯкна намешина. Валидатор ҳаста, ҳама чӣ ҳаста. Мо карташа ҳамон хуб монда. Фурор муша намешава. Чӣ ма дар мошин сувор деста, мошин давлат ҳам мега. роиҷ нашудани як усули модерни пардохти роҳгиро дар мусофиркашҳои ҷамъиятии пойтахт масъулини шаҳрдориро ҳам водор кардааст, шеваҳои дигари истифода аз кортҳои электрониро роҳандозӣ кунанд. масъулин ҳоло барномаҳои таблиғотиро рӯи даст гирифтанд, ки нахуст миёни наврасону ҷавонон амалӣ мешавад. мариями 8 сола бо кӯмаки модараш барои нахустин бор сити карт ва ё корти электронӣ харид. агар дар дасти дак пул бошад гум мекунӣ, агар карточка бошад гум намекунӣ. баъд дар маштука метиси, баъд мегузарӣ. масъулини ин барномаи таблиғотӣ ба Мариям ва ҳамсолонаш тарзи харидории корт, пардохти тавозун ва истифодаи он дар нақлиётҳои ҷамъиятиро меомӯзонанд. зиёда аз 100 000 корти нақлиётӣ ба шаҳрвандон ба фурӯш бароварда шудааст, ки ин ба мо имкон медиҳад ки татбиқи лоиҳаро назаррас арзёбӣ кунем. роҳандозии чорабиниҳои таблиғотии масъулини шаҳрдорӣ барои аз байн бурдани мушкили мусофиру пулчин дар ҳолест, ки бархе сокинон мегӯянд истифода аз низоми электронӣ меҳмонони пойтахтро нороҳат кардааст. дар мисол гар шаҳр ба зиндагӣ мекунам, ман гирифтам меки ман ҳамин мебинам дар сановко одамое ки мебиёянд ай району намемонанд суворшавӣ, мегӯянд ки бекарта не, ин ай ленобод ай тамоми ҷо мебия меҳмоно омадан ай Узбекистон, ман ҳаминҷа истодагӣ будам, намонданд суворшавӣ. ба бовари масъулин ба эҳтимоли зиёд ин мушкилӣ тӯлонӣ нахоҳад буд ва дар ояндаи наздик ҳалли худро пайдо хоҳад кард. мо ба ҳукумати шаҳр пешниҳод кардем то ин ки кортҳои махсуси яккарота нест ва истифодабарӣ қарор гирад. ин масъала айни замон оз маълум барои қарор гирад ва дар муваққати наздик мо дар назар дошти дастури дахлдор мо метавонем ин хел кортҳоро низ ба гардиш ва муомилот баронем. корти электронӣ 10 сомонӣ нарх дорад, ки 4 сомонӣ пули худи корт ва 6 сомонӣ дигар дар ҳисобаш захира мешавад. ин миқдор пул барои 4 маротиба истифода аз автобус ва 6 дафъа нишастан дар троллейбус кофӣ аст. терминалҳои махсус барои пур кардани ҳисоби кортҳо дар ҳар истгоҳ гузошта шудааст. дар назди ин терминалҳо ихтиёриён ҳам корт мефурӯшанд. талоши ҳукумат барои боло бурдани фарҳанги истифодаи ситикорт тоза оғоз шудааст. онҳо мегӯянд тасмим доранд, ки истифодаи кортҳои электрониро ба як фарҳанги умумии шаҳрнишинӣ табдил диҳанд.